ба кулли ҳамватанон ва бародароне ки дар рӯи дунё ҳастанд ба кулли шумо саломи худ ба мерасонам ва ҳар яке мо шумо медонем ки имрӯзҳо дар рӯи дунё чӣ гапу хабарҳо аст. бародарони муҳоҷири мо ки дар давлати рус ҳастанд, биё мо якҷоя шуда аз як гиребон сар барорему ба бародарони худ кӯмак кунем ва албатта дар ин карта метавонед шумо шербачаҳои хайрхоҳе ҳастанд хайркунанд ва дар ин рақамҳое ки шумо мебинед дар ин рақамҳо метавонед шоти худро ва кӯмаки худро дареғ надоред. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои вавилон ва мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. ина бачаҳо бояд заказ дига мондагӣ, ина дуюм заказ мондагӣ буд. Солнечногорский район омадем. Солнечногорский район. ана ака барои бачаҳои ғариб як дуо кунем. خداوند خیر خیرتون با دکتر قبول کنه خدای تعالی همیشه دست کم رو نبینه خداوند نگهبان شما نام و رحمت سلامت باشه اکا. خب مالش پناه تو به خدا. سلامت باشه. خب مالش. خب سلامت باشه.